дуруд бинандаи азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз дар меҳмонии мо дастаи Иззат Роб қарор доранд ва бо ин даста шумо умедворам ки шинос ҳастед. яке аз ғолибони мавсими гузаштаи интеллект шоу ва умедворам ки ҳамеша иштирокдорони ин бозӣ як бозии бисёр хубро ба намоиш мегузоранд ва умедвор ҳастем ки имрӯз низ ҳамчунин хоҳад буд. хуб, ман самимона изҳори сипос мекунам ба муаллифони саволҳо, ба ҳайати эҷодии ин барнома ва ба шумо бинандаи азиз ки моро интизор мешавед, тамошо мекунед, менависед ва ҳамчунин дар ё бо барномаи мо ҳамкорӣ доред. шуморо ҳоло бо аъзоёни тими Иззат Роб шинос мекунам ва пас он бозиро шурӯъ мекунем. дар ин ҳайат имрӯз ширкат дорад Шерзод Тураев, Фаромарз Ҷонбеков, Искандар Назаров, Исмоил Исмоилов, Ҷалолиддин Исмоилов ва капитани команда Аслиддин Нурмуҳаммадов. бачаҳо, барои шумо муваффақият орзу мекунам. ёдрас мешавам ки бозии мо то ҳисоби 6 идома мекунад. барои ҳар савол 1 дақиқа вақт ҷудо мешавад ва ҳар вақте ки пеш аз муҳлат ҷавоб доден 1 дақиқа вақти иловагӣ хоҳед гирифт. қисмати аз ҳама асосии ин бозӣ ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. барои ҳамин шумо кӯшиш кунед ки ҷавобҳотон максимум дуруст бошад. вақте ки 1 дақиқа ба анҷом расид, капитани команда мегӯяд ки кӣ бояд ҷавоб бидиҳад ва шумо фавран ҷавобро пешниҳод мекунед. фақат 1 ҷавоб пешниҳод мешавад. марҳамат, рақами саволи аввалро муайян кунед. саволи рақами 1. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар Москави қадим дар хонаҳо як навиштае мавҷуд буд. он навишта ба ҳамин маъне буд ки соҳиби ин бино бо ҳамон мақсад маблағ пардохт кардааст ва хонаи ӯ барои он кор бояд истифода нашавад. гап дар бораи чӣ меравад? дар Москави қадим дар баъзе хонаҳо як табличка ё овезае вуҷуд дошт ва маъниш ҳамин буд ки соҳиби хона ҳамон маблағро пардохт кардааст ва хонаи ӯ бо он мақсад бояд истифода нашавад. шумо гӯед ки инҷо гап сари чӣ меравад? марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. пештар қадим бошад, камтар пештарро фикрам чӣ шуда метавонад барои чӣ пардохт кардаги аст ва барои ҳамин чиз истифода нашавад. возможно вақти ҷанг ягон каса ҷо мекард, ягон сардаш кард. чӣ мешавад? Больница ки времени ягон ба? возможно госпитали времени ягон. метавона больница ҷо метавона истироҳат бошад. госпитал бошад бо чӣ мешавад? ягон ҷанг бошад. барои чӣ госпитал истифода нашавад? пардохт кардаги аст, барои чӣ пардохт мекунад? пардохт кардаги чӣ хона рава накна общественное место нашава. метавонад может истироҳатгоҳ қарз шуда метавонад бачаҳо ин тарафшам фикр кардан? қарз в древнее время в Москве ҳамчун бо чӣ вариант дошта метавонад? хонаи шахсӣ шуда метавонад заминӣ бошанд ки барои ягон пошлина споридагие ки баъзе хонаҳо пошлина споридагие ки не использовали этот дом. Для чего? В качестве чего не использовали? 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? ростӣ фикр мекунем ки варианти аз ҳама наздиктар ин шояд ҳамон бо мақсади ҳамчун ҷойҳои истиқомати оммавӣ. истиқомат барои кӣ? яъне маълум аст ки бояд як гурӯҳи махсусе бошанд ки бояд афзалият дошта бошанд аз гурӯҳҳои дигар. киҳо метавонанд ки ҳам хел афзалият дошта бошанд? афсарону сарбозон бисёртар. офарин, офарин, офарин. яъне ки агар чӣ? пардохт нашудагӣ бошад. агар пул пардохт накарда бошад, маҷбур мешавад ки дар хонааш киро ҷо кунад? афсаронро, маъюбонро. афсаронро ҷо кунад, аскаронро ҷо кунад. ҷавобатон комилан дуруст аст.
ва ин пул барои сохтани хобгоҳҳо барои аскарону афсарон буд. Агар пул насупоридӣ, маҷбур астӣ ки як гурӯҳи муайяни афсарон ва аскаронро вобаста ба ғунҷоиши хонаат дар хонаат ҷо бидиҳӣ. ва барои ин мардум ба хотири он ки ҳамин ки ҳолати дискомфорт рух надиҳад бо аъзоёни оилааш, чӣ кор мекард? Он маблаға пардохт мекард. саволи рақами 8 таваҷҷӯҳ кунед. Жан-Жак Руссо мегуфт ки ду муаллими асосӣ барои кӯдак муҳим аст. яке табиат, дигаре меҳнат. ва мегуфт ки ин ду чиз гӯё ки устодони кӯдак бояд бошанд. шумо номи як китоберо ба ёд биёред ки ба фикри ӯ мебоист ки аввалин китоби ҳамон кӯдак бошад. яъне мегуфт ки барои кӯдак ана ҳамон китоб бисёр муҳим аст. ҳамин китоб аввалин шуда бояд бихонад. кадом китоб, дар ҳоле ки фикр мекард ки барои кӯдак табиат ва меҳнат бисёр муҳиманд? ба ёд биёред ва баъди як дақиқа умедворам ки ҷавоби дурустро пешниҳод мекунед. аммо асара шумо ҳам хондед, ин як асари бисёр машҳур аст ва фикр мекунам баъди як дақиқа ба ёдатон меояд. муаллими асоси табиат меҳнат. Чӣ китоб ҳамикати бисёртар вай дорад? бале. Жан-Жак Руссо. Жан-Жак Руссо асрои 18 буд, фикрам хато накунам. Маленький принц амина истаги нест? Не. Дигар аст. Капитал вариант шуда метавонад. Бо чӣ вариант шуда метавонад? Теория эволюция шуда метавонад? Эволюция Дарвин китоб дошт, чим чига? Табиат, капитал бисёртар роз вай наздик шудааст. Бо чӣ капитал? Слишком сложно. Табиат ва меҳнат, мисол. Китоби динӣ шуда метавонад? Табиат, физика мисол табиат аст, тарҷумааш меҳнат, технология бо чӣ вариант шуда метавонад шерозо? Може ду китоб бошад, физика ва не як китоб, як китоби ки барои кӯдак. Табиату меҳнат. Бисёртар марксизм ҳамин чиз ба ягон китобе ки хеле просто як чанд странҷ. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. Жан-Жак Руссо гуфта буд ки воқеан ҳам муҳимтарин устоди як кӯдак табиат ва меҳнат аст. хуб, ва ӯ барои тақвияти фикраш мисол оварда буд ва гуфта буд ки ана ҳамин асара бояд ки кӯдак ҳатман аввалин китоби кӯдак мехонад бояд ҳамин бошад. хуб, марамат ӯ чиро дар назар дошт? кадом китоб астин? кадом асар аст? асар дар барои кӯдакон китобҳои афсонавӣ бисёртар мавқеи асосӣ доранд, барое ки инҷо як асари мушаххаса гуфтааст ва номи муаллиф ҳам ҳаст инҷо дасти ман. ва ҳамин асар бисёр машҳур аст, бисёриҳо хондан ина. кино ҳам дар бораи ин чиз ҳаст. ёди ман аст ки ман ҳамин асара дар як гуфтори адабӣ хонда будам. бузаки ҷингилапо ин афсонаи тоҷикӣ нест, албатта афсонаи тоҷикӣ нест, дигар асар аст, барои ки инҷо гап дар бораи Жан-Жак Руссо меравад. марамат, чӣ фикр кардед? шояд афсонаҳои бародарон Грим бошад. хуб, ҳамин афсона онҷо дар кадомаш ҳамин чиз ҳаст? онҷо як гала ҷамъ шудаги аст афсонаҳо, шояд дар яке аз онҳо қайд шудаги бошад ҳамин чиз. дигар ягон асари дигар ба ёдтон наомад? чанд вариант доштем, ҳаминаш. табиат, ҷангал. красная шапочка ҳаст. ягон чӣ ба ёдтон наомад? хуб, ҷавоби шуморо қабул мекунем. ва ман ҳамеша мегӯям ки мо ба ин ҳад меҳрубон ҳастем ки ҳатто ҷавобҳои нодурустам қабул мекунем. аввал қабул мекунем ва баъд мегӯем ки нодуруст аст ҷавоби шумо. инҷо гап дар бораи романи асари Даниэл Дефо Робинзон Крузо мерафт. Робинзон Крузо, шумо он чизро медонистед?
саволи рақами 9 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Як дӯст ғоратгар дар Швейтсария фақат ба хонаи сарватмандон медаромадааст ва аксарияти ғоратҳояшро дуздиҳояшро рӯзона анҷом медодааст. хуб ба дар меомадааст, занг мезадааст, гӯш мекардааст ки касе ҷавоб надод, ягон овоз нест, ба кор шурӯъ мекарда ва хонаро холӣ мекардааст. ва баъдтар ӯро дастгир мекунанд. ӯ ба ҳадде дузди касбӣ буд ки ҳудуди 30 ҳамин гуна дуздиашро анҷом дода буд, ғоратгариашро анҷом дода буд ва ӯро дастгир карда натавониста буданд. яъне ки дар ҷои ҳодиса ягон осор аз ҷиноят намегузошт. вале ба ҳар сурат ӯро дастгир карданд аз рӯи як чиз, як далел ӯро, яъне ҷинояти ӯро фош кард ва ӯро дастгир карданд. аз рӯи чӣ дуздиаш фош шуд? яъне фаҳмиданд ки ҳамон кас аст. марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Не, наоборот, его поймали из-за чего? Аз рӯи як чиз фаҳмиданд ки ҳамин дузда. Вообще никаких доказательств. рӯзона кор мекард. шабона кор мекард. Одамо рӯзона барами рӯзона дуз мекард. Наоборот, ин мегӯяд ки ягон доказательство набуд, что он воровал. Но что-то его... Потому что он работает ночью, остальные работают днем, там пустые и все дела. Талел чиye? вариант аст. кори асосии рӯзона охи шабона смена шабда кор мекунад. кори асосии дуз шабона смена шабда барои ки асла мечиш Месита хона да як бора кор кардан ҳамеша чизи варианти дигар буд ҳама хел пешниҳод. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ба ин савол низ фаромарз кӯшиш мекунанд ҷавоб диҳанд. марҳамат. ҳамин нафаре ки ғоратгарӣ мекард дӯст худаш аз сабаби оне ки кораш шабона буд, шояд ягон дар ягон ҷо посбон буд шабона, рӯзона ки бекор буд, рӯзона дуздиашро мекард, шабона не. фаҳмо, дар савол мо гуфтем ки рӯзона дуздӣ мекард. Не, сабаби ҳамин чиз ӯ ва гуфтем ки аз рӯи як чиз дастгир шуд. як чиз сираша фош кард. як 30 дуздиро анҷом дод. дар хона ягон хел дар хонаҳо далелу факту ягон хел чизе барои исбот боқӣ намегузошт. аз рӯи ягон чи намефаҳмиданд ки кӣ аст, чӣ аст. ва фақат як чиз сири ӯро фош кард. ва аз рӯи ҳамон чиз ин бисёр аҷоиб аст ва шумо шояд бовар намекунед, вале вақте ки ман ҷавоби дуруст мегӯям, шумо бовар накунед ки имконпазир аст аз рӯи он чизам ҷинояткорро ё шахсиятро муайян кунӣ. имконпазир будааст маълум мешавад. хуб, аз рӯи чӣ? ва услуби дуздиша медонед чӣ хел будааст? меомадааст ва ба дар занг мезадааст. вақте ки мефаҳмидааст ки ягон кас нест, баъд кораша шурӯъ мекардааст. шояд ягон рӯзе ягон касро дуздӣ кардани буд, дар дохили хона ягон нафар ношунаво бошад, ворид фикр мекунад ки ҳеҷ кас нест, ворид мешавад ки ягон нафар дар ҳамон ҷо. хеле наздик омадем, вале ин ҷавоби дуруст нест. кадом ҷавоба қабул кунам? хоҳед амира пешниҳод кунед, нахоҳед дигар кунед? хеле наздик омадин. ҳамон калимаи асосира дар ҷавоб шумо талаффуз кардед. хуб, чӣ пешниҳод доред? дӯст худаш ношунаво буд. шунавояш гӯем мушкил буд, бо ҳамон асбоби шунавоӣ гӯш мекард. ва вақте ки ба дуздӣ мебояд, ҳамон асбоби шунавоии худашро фаромӯш мекунад. ва вақте тақ-тақ мекунад, овоз ки аз дарун ҳаст нест, барои вай номаълум аст аллакай. ҳамин тавр. якбора хеле дур рафтед ку аз ҷавоби дуруст. якбора хеле дур рафтед аз ҷавоби дуруст. ҳамин ҷавоба қабул кунем? чӣ меистем ҳамин ҷавобда? ҳамин ҷавобда меистем. ин ҷавоба қабул кунем бачо?
шояд ҳамин ҷавоб бошад ё ин ки ягон ҳолате мешавад ки баръакс вақти рафтан ҳамун бо ҳамин чиз алоқамандӣ дорад фикр мекунам ҷавоб бо чӣ бо ҳамин асбоби шунавоӣ асбоби шунавоӣ бале ин бисёр муҳим аст ҳамин ҷавоби шумо бисёр муҳим буд Бале. асбоби шунавоӣ гуфтед фаромӯш карданаш мумкин аст вақтаи рафтан хуб ҷавобтон қабул аст вале кафкубиро ба ягон вақти дигар мегузорем ба хотири он ки ҷавобтон дуруст нест хуб аз рӯи чӣ фаҳмидан вақте ки дара тақ-тақ мекард чӣ хел мефаҳмид ки дар хона ягон кас ҳаст ё нест чӣ кор мекард ҷавоб медодам А? агар гӯш мекард чӣ хел гӯш мекард стетоскоп катӣ мо ҳамин дара чӣ хел гӯш мекунем агар хоҳем ки ягон гапе ки дар пушти дар аст гӯш кунем чӣ хел гӯш мекунем гӯшашро гӯша мегузорам медорад гӯша ба дар мегузошт ва аз рӯи из ё отпечаткаи гӯшаш фаҳмидам ки дӯст ҳамин нафар аст саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол наполеон як вақт гуфта будааст ки ман аз садои туп ё ҳамон пушкое ки мегӯянд наметарсам ва ӯ гуфтааст ки ман аз овози ҳамон чиз метарсам бо назардошти он ки ӯ ба қавле асрори муваффақият ва садоқати як аскарро медонист шумо гӯед ки аз садои чӣ метарсидааст наполеон яъне гуфтааст ки ман аз овози туп наметарсам ман аз садои ҳамон чиз метарсам бо назардошти донистани асрори садоқати як сарбоз шумо гӯед ки ӯ аз садои чӣ метарсидааст наполеон марҳамат як дақиқа вақт фикр кунед хиёнат шуда метавонад бо чӣ садои чӣ садои сарбозе ки гул вай намедод ку вақто меша садоқат бо чӣ вариант ҷанг аз вай мекардан сар мешавад бале Может мегам ақиб мерем аз ҳамин метарсад садои қиднишинӣ вайда нападат мекардам баъд гул буд ку вақ чӣ ки овоз ки намас напале ай имина ҳама одам метарсид ки ҳамин овоз аброз значит наних напале боз чӣ вариант шуда как вариант и вариант ҷавоб метӣ ай ус омаданда мишол гули ҳамун имина як одам аста як сарбозе ки як вазифа да муайяна ҳамин вазифа метавонад бонги хатарам бонги хатар боз чӣ вариант шуда метавонад боз як вариант ба наистем боз хеле вариант овози чӣ шуда метавонад овози тақтақи дар шуда метавонад овози мисол садоқати сарбоз як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд марҳамат ки ҷавоб медиҳад шерзод ба фикрам ҷавобтиҳо хуб мешавад марҳамат фикри мо ҳаст ки садои вақти оғози ҷанг як сарбоз буд вақте ки оғози ҷанг мешуд ва ё сарҳадда меистодан овози ки вақтҳои пеш телеграмма ё ин чизо камтар ва тезтарак ҳамин садои гул ҳамон бонги хатар бонки хатар боми хатар чихел як лашкаркаш аз ин чиз метарсидааст ин ҷавоб камакак нодуруст нашуд садои чӣ метавонад ин қадар хавфнок бошад нигаронкунанда бошад шикоят норозигӣ ва шикоят садо дорад ба фикратон не худи ҳамон нафари норозӣ садо дорад бале мо аслан ба ҳамон нафар ҳамон чиз ду ҳолат дорад дар баъзе ҳолатҳо садо дигар хел аст дар баъзе ҳолатҳо садо дигар хел аст фаҳмидин ман кӯмак карда истодам барои шумо ҳамон чизе ки мо дар назар дорем дар ду ҳолат ду намуд садо дорад дар баъзе ҳолат садош дигар хел аст албатта садо дорад дигар хел аст лекин дар як ҳолате ки наполеона ба ташвиш меовард нигарон мекард бо садош дигар хел аст шояд баландтар аст дар он ҳолати дуюм марҳамат
ҳар ҷавоби ки ҳоло пешниҳод кунад онро қабул мекунем. Марҳамат. ду хел мешавад, баландтару пасттар шояд мисол. Шояд садои хурсандӣ, садои ғамгинӣ, ханда бошад, гирия Садои бошад. ханда ва гирия. Бале. қабул аст ин садо, қабул аст ва нодуруст аст. хуб, шумо ягон бор хӯрок пухтаед? ҳамин деги холӣ овози баланд дорад ё деги пур? Наполеон дар назар дошт ки ман аз овози туп наметарсам, ман аз овози дегҳои холӣ метарсам. яъне ки вақте ки аскар гурсна аст, мефаҳмед? яъне ки ин садо нигаронкунанда аст. воқеан нафаре ки уҷо аст бояд ҳамеша сер бошад. саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. соли 2007 як ҳудуди 60 чанд ҳазор сокини британия, махсусан қисмати бештараш Лондон, ҷароҳатҳои гуногун бардоштанд ҳангоми бархӯрдан ба симчӯбҳо. гӯед ки сабаби ҷароҳат бардоштани ин қадар мардуми зиёд чӣ буд? соли 2007 бо ҷароҳатҳои гуногун 60 чанд ҳазор сокини Лондон, умуман Британия, яъне ҷароҳат бардоштанд, ҷароҳатҳои гуногун. онҳо ба симчӯбҳо бархӯрда буданд. сабабаш чӣ буд? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. Сталба? Ами свет аст. ҷароҳат, чапа мешавад, заминҷунбӣ, шамол, обхезӣ. 60,000 осеб дидан. 60,000 заминҷунбӣ шуда метавонад. 2007 чӣ шуда буд бачаҳо? Бо фикр кунем. 2007 кризис буд. Бо чӣ? Симчӯб чӣ? осеб дидан аз ҳисоби симчӯб. Симчӯб чӣ хеле осеб мебарад? тарнада нест охе. Британия да Лондон. Заминҷунбӣ ҳам 2007 худом набуд охе. Лондон гуфтаистам уҷо борон бисёр ягон может. борони обхезӣ, свет задаги мешавад. замекани дад. коротка замекани. барои ки ҷо бисёр бад боронӣ мешавад. Не ва ё бархӯрдан ба ҳамон замекани наметавона шудаи чизи. Задагӣ рафта мумкин. Чӣ зада мумкин? Мошин қати рафта зам мумкин рафт. Худ ёдам рафта намезанад касе ягон кас. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? ҷаволдин кӯшиш мекунад ба савол ҷавоб диҳад. марҳамат. ҳамон 68,000 нафаре ки дар Британия буд, дар шаҳри Лондон, ҳамон гӯем иштироккунандагони ягон стадион ҳастанд. дар вақти тамошои футбол бошад. шояд дар ҳамон ҷо гӯем ҳамон ягон чӣ шуд. яъне Англия ватани футбол аст. ҳеҷ вақт саршон дар симчӯб назада буд ва кадом бозӣ шуд ки сарошон дар симчӯб заданд? мумкин дар ҳамон ё худашон шояд сарошона ба симчӯб заданд? шояд ҳамон ҷо ягон чӣ шуд. бояд ин гол намешуд гуфта сара дар симчӯб заданд. чибаки 68,000 шумораи калон аст. агар ин хел гирем ҳамин инҷо қадар ҷавоб дар ҳамон сол аст. соли 2007 гуфтем. бояд чизеро баъди шумо биёрад. шояд ҳамин чиз вобаста ба танқисии қувваи барқ бошад. хуб, нафароне пайдо шуданд ки кӯшиши шояд ғайриқонунӣ гузарондани ҳамон қувваи барқ аз симчӯбҳо кардагӣ бошанд. барои ҳамин барқ онҳоро ҷазо дод. яъне барқ назаду сарашон ба симчӯб заданд. хел шояд ҳам барқам зада сараша зада бошад. хуб, яъне ки чизе вобаста ба дуздии нерӯи барқ аст. бале. хуб, қабул аст ин ҷавоб. ин ҷавоб қабул аст. аммо ҷавоби дуруст аз ин дида шавқовар аст. шумо кадом вақт яъне ки сартон ба симчӯб мезанад? вақте ки хайлатон дар ҷои дигар бошад. телефон аст. воқеан ҳам телефон бозӣ мекарданд мардум ва телефонҳо нав баромада буд. ҳама таваҷҷӯҳшон ва мо ҳам чандин бор дар ҳамин душанбе сармон ба симчӯбҳо задам. воқеан ҳамин хел ҳаст. хуб, ва онҳо
баъди машғул шудан ва бисёр саргарми телефонбозӣ шудан ба симчӯбҳо бархӯрд. телефон саволи рақами 5 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ҳоло он 6 самт аст, 6 чиз аст: физика, кимиё, физиология ва тиб, иқтисод, адабиёт. вале асосан аввал 5 то буд ва баъд 6 то шуд, як чи илова шуд. шумо гӯед ки гап дар бораи чӣ меравад ва чӣ чизи илова шуд ба ин ҷо? як бор фанҳоро такрор мекунед. аз аввал он 5 то буд, яъне физика, химия, физиология ва тиб, иқтисод ва адабиёт. ва баъдтар як чиз дигар илова шуд ба он, шашум, ва ҳоло 6 то аст. шумо гӯед ки инҷо гап дар бораи чӣ меравад ва чӣ чиз илова шуд инҷо? савол умедворам фаҳмо шуд ва марҳамат 1 дақиқа вақт фикр кунед. физика, кимиё, иқтисод, тиб, физиология, адабиёт. история, فلسفه фалсафа, адабиёт. бо чӣ наметавонад дар бораи ҳамин чиз фанҳои дақиқ шуда метавонад ба фикрам. Не, ҳамин чӣ чиз худашмо савол? дар бораи фанҳои дақиқо гап рафтааст. فیزیک خیمی физика, химия, иқтисод, физиология. фани дақиқ ҳисоб мешавад ҳамин номаш? Адабиёт ҳам аст. точно наука. алгебра. точно наука можно считать? Чӣ адабиёт? охи адабиёт илова шуд барои чӣ? барои ки ҳамона таърихша меомӯзанд ки адабиёташа ёки не? история. ки кадом нафароне ки ҳамин чиз ба сам гузоштага ҳастанд бо чӣ вариант дошта метавонад? я мисол ман вариант чӣ пешниҳод мекунам? Может, ҳамин Нобелевский премия? Ҳамин чизо намедонам, намедонам. вариант иқтисод ба ҳаст, неки математика ба нест. дуруст. физика, химия, тиб, физиология. Иҷа 6 та ба 5 ё наоборот? 5 та 6 та. як фанга барои Нобелевская Нобелевский премия. премия вариант аст. боз чӣ вариант? ягон варианти зур, кстати. математика нест. Не, ура. математика нест. математика математика ворид нест. не не умуман нест. иқтисод аст, математика. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? фаромарз. марҳамат. дар ин савол низ чанд вариант доштем. шояд ҳамин самтҳое ки шумо номбар кардед, илова шудани як номзади зиёдӣ ё ин ки як самти зиёдӣ бар шахсоне ки ҷоизаи Нобел мегиранд. ӯ зиёдтишу шашмаш кадом ҷоиза аст баъд ки баъдтар пайдо шуд? адабиёт шояд бошад. шояд адабиёт бошад. не, адабиёта гуфтем мо инҷо, гуфтем адабиёта ки масалан физика, химия, физиология ва тиб як номинатсия аст. Як иқтисод ва адабиёт 5 то гуфтед. ва шашумаш чи аст? агар шумо фикр кунед ки ҷоизаи Нобел аст, шояд шашумаш технологияи иттилоотӣ бошад. ина Обамара, Горбачёва мисол биёрен ва ҳамин ҷоизара дар Норвегия медиҳанд. нобел аст. дуруст. Нобели Чӣ фанофи? именно каком ҳамин вобаста ба тинҷиву оромиву Сулҳ бошад, вобаста ба сулҳ. сулҳ, ҷоизаи Амини Нобели, ҷоизаи сулҳи Нобел. ҳамин ҷавоба пешниҳод мекунед? шумо Бале. бовар кардед ки ҷавобтон дуруст аст? Бале, итминон дорем. бовар дорем. ҳамин хел бачаҳои калоно ҳолиам ба ҳамин чӣ боварӣ доред да? ҷавобтон дуруст аст комилан. инҷо гап дар бораи ҷоизаи Нобел мерафт ва асон 5 то буданд ва ин ҷоизаи сулҳи Нобел баъдтар илова шуд. саволи рақами 4 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. артур шопенгауэр як сухан дорад ва ӯ мегӯяд ки ҳамон корро анҷом додан ба ин маъне аст ки шумо 1 баробар ҳуқуқҳои худро кам ва 2 баробар масъулият ва уҳдадориятонро зиёд мекунед. яъне баъди ҳамон корро анҷом додан ҳуқуқотон гӯё ки 1 баробар камтар ва уҳдадорӣ ва масъулиятатон 2 баробар бештар мешавад. гап дар бораи чӣ меравад? кадом корро ӯ дар назар дошт? чиро ӯ дар назар дошт? пеш аз муҳлат ҷавоб дода ҳастем. марҳамат. ин ҳамон ақди никоҳ аст. оиладор шудан? бале.
ҳамин хел аст ми 2 баробар зиёд шудани масъулият. бале хуб, Артур Шопенгауэр воқеан ҳам дар назар дошт оиладоршавиро комилан дуруст аз ҷавоби шумо. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар қисматҳои шимолии кишвари рус дар ибодатгоҳҳо ки он замон аз тахта аз чӯб сохта мешуд, баъзеҳо баъди анҷоми ибодат тангаҳои гуногунро, тангаи нуқраву тиллоро ба деворҳои ибодатгоҳ ворид мекарданд. меандохтанд тангаҳоро ба ҳамон роҳҳову ба сурохиҳои дару девори ибодатгоҳҳо бо як мақсад. бо кадом мақсад? савол фаҳм аст? метонем пеш аз муҳлат ҷавоб диҳем. бубинед хеле агар хоҳем ки ба шумо чашм нарасад, шумо як дақиқа вақте истифода баред. не ки агар фикр кунед ки чашм намерасад ба шумо. маромад шерзод ҷавоб медиҳанд. тангара барое ки ғиҷғиҷи дар девол набошад, барое ки чӯбӣ буд, аз ҳамин сабаб шояд гармии хуна ки таъсир мекард. чӣ хел ғиҷғиҷ набошад? ҳамон яъне ман нагуфтам ки ба фарш ба пол асосан ҳамон фарш ғиҷғиҷ мекунад, агар шумо ҳамина дар назар дошта бошед. хуб бубинед ки дар танаи деворҳо ки масалан ҳамон тахтагиву чӯбӣ буд, дар роғӣ аммо ҳар куҷое ки суроқ буду роғӣ буд, дар ҳам роғҳо тангаҳои нуқрара масалан ё тиллора масалан ворид мекарданд бо як мақсад. чӣ мехостанд? маълум аст ки ягон чизи ганда намехостанд, ягон чизи бад намехостанд. баръакс ҳатто бо кадом мақсад? ман пешниҳод мекунам ки биёед як дақиқа вақт фикр кунед. қабул аст. фикр кунед. маромад ҷои хунок шимоли Россия асин хунук мешавад. чӣ шуда метавонад хунуки сквозняк шуда метавонад. сквозняк ки шуд ягон шикофӣ лекин барои чӣ тилло кити мекунад, нуқра кити мекунад? охай ҳамон вақт чӣ? не фаҳмо чӯбӣ аст, лекин охи ҳам хайра бошам хеле ин вай набуду вақто чизи хайриявӣ набуд, сундуқи хайриявӣ набуд. аз тахта буд ва тилло нуқра хетиам чӯбаи тиллоға қимат? не шояд логикаш ки ҳам маблағҳо ҷамъ шуда амро аз чӯб наву аз дигар маҳо мумкин вай набуд, охи сандуқи хайриявӣ набуд. сандуқи хайриявӣ набуд. боз вариант чӣ? как вариант ё ё и мешаи вариантҳое ки махкам мекардам айёра маленький трещина. ҳамон чиз бисёртар ваҷ чизе ки ман ба нофаҳмо ки барои чӣ тилло нуқра кати мешавад ки тангаи оддӣ кати кунам, мисол оҳан бошад, алюмин бошад, бронза бошад, фарқ кардем. шояд изо мекашидам. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад сардори даста ки ҷавоб медиҳад ба савол? ҳозир мо ҳамин чиз сандуқи хайрия дорем дар бисёр ҳамон гӯем масҷидҳову дигар ҷойҳо ки ибодаткунандагон пеш аз дар омадан баъд аз баромадан мисол метавонанд ҳамонҷа хайр кунанд. хуб ҳамон вақтене ки ҳамон тангаҳоро дар роғи ҳамон деворҳову ин чизо ворид мекарданд бо кадом мақсад? аслан бо ҳамин мақсади хайр буд. хайр яъне ки чӣ шавад? кадом вақт баъд истифода мешуд? вақте ки тасаввур кунед ки тахтагин буд ҳамон ибодатгоҳ ва ҳамин аз ин тахта ба ин тахта камак як ковокӣ мондааст, ҳамон бехи ҳамон ковокӣ тангаро ворид мекарданд. вақти таъмир ҳастанд. чӣ мешуд вақте ки баъд ҳамон медиданд ки ҳамонҷа танга аст? таъмир кардан дар вақте ки таъмир талаб шавад. кай таъмир талаб мешавад? вақте ки ҳамон тахта чӣ мешавад? мепусад, меафтад ва ҳамон тангара ёфта ба хотири соз кардани ҳамон ҷо истифода баранд. хел ҳамин вариант? чаро ба сандуқи хайрия баъд намепартофтанд? хел бошад
шояд Ё ҳамон вақт бо дигар мақсад астан истифода мешуд агар гӯем ки сандуқи хайра мерафт шояд ҳамон яъне онҳо мехостанд ки мақсаднок бале истифода шавад бале мисли қарзҳои бонкӣ. бале хуб яъне ки ба ковокӣ ба роҳи деворҳо тангаҳои нуқрара ворид мекарданд умуман пайсаҳоро тангаҳоро ба хотири он ки вақте ки дару деворҳо вайрон мешуданду тахтаҳо меафтиданд маблағ барои барқарор кардани он чӣ шавад аз худашон онҷо пайдо шавад яъне маблағҳо мақсаднок истифода шаванд. ҷавоб комилан дуруст аст. офарин. саволи рақами 6 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ман як огоҳиномаро аз як чанд ҷумларо аз як огоҳинома мехонам ки барои иштирокчиёни як конфронси касбӣ дар Атланта тақсим шуда буд. яъне дар ҳамон дастурамал ҳамон огоҳинома навишта шуда буд ки фақат дар кӯчаҳое ки чароғ дорад бигарден. кӯшиш кунед ки шабона пули калонро ҳамроҳтон нагирен. хуб Атланта шабона метавонад ки бехавф набошад. ин тавре гуфтам дар як ёддоште барои иштирокчиёни як конфронси касбӣ дар Атланта тақсим шуда буд. шумо гӯед ки ин конфронс ин дурусташ конгресс барои киҳо буд? киҳо онҷо ҷамъ шуда буданд? савол фаҳмо аст. дар Атланта баргузор мешавад, мардуми зиёд ҷамъ мешаванд онҷо ва табиист ки агар шумо ҳамин гуна семинару конфронсу конгрессҳо рафта бошед баъзе қоидаҳои умумиро барои шумо мефаҳмонанд. барои онҳо ҳам ҳамин гуна дастурамал чоп кардан доданд ба дасташон ки онҷо аз он ҷумла навишта шуда буд ки шабона дар кӯчаҳое ки чароғ надорад нагарден, фақат дар кӯчаҳое сайру гашт кунед ки чароғ дорад. шабона ҳамроҳтон пули зиёд нагиред. Атланта метавонад шабона бехавф набошад, яъне хавфнок бошад. яъне ҳушдор дода буданд ки эҳтиёт шавед ки мавриди ҳамла қарор нагирен. шумо фақат гӯед ки аммо конгресс барои киҳо буд? киҳо даъват шуда буданд ба ин конгресс дар Атланта? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. яъне аз мушкили огоҳ буданд хоб ба мардум мехостанд ки дар ҳамин конгресс яъне ки танк кунанд ки то ин ки дар Атланта шаб гаштгузор накунанд, то ин ки хатарнок аст. ҳамаи чиз агар таърих бошад не охи инҷа конгресс бафтестан барои конгресс иштирокчиёни конгресс таги Конгресс барои ки буд мегӯяд? Атлантада ба Не, яъне фикри иштирокчӣ. озод кардан ҳамон чиз набошад. не Барои инҷа сиёсат. ба фикр иштирокчӣ инҷа конкретна табақа духтур маълим соҳибкор шуда метавонад мисол ягон Шабда ки мегардад? нафаре ки пулшон бисёр аст шояд нафаре ки шабда мегардад ки аз соҳибкор аст ба фикрам бисёртар аст савдогарон соҳибкорон агар Мо ягон кишнам форуми кунам. хеле вай бошад ки уҷода одамое ки суннор ҷамъ мешаванд целом вариант Чӣ ки меён Атлантада ягон ҷо дигар? шав Атланта киҷоя Америка меён. штати Атланта шаҳра америка Атланта Америка як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад? исмоил аз дастаи мо ҷавоб медиҳад. бештар фикр мекунем ки ҳамон нафарони яъне ки сарватмандон иштирок доштанд дар онҷо ва алал хусус барои онҳо ҳамин чиз яъне гуфта шуда буд ки шабона дар Атланта чӣ гуна ки шумо гуфтед гаштгузор накунанд вақт яъне ки дар ҷое ки чароғ нест наравен, пули зиёд нагирен амротон. хуб иҷоба қабул кунем ё чӣ кор мекунем бачо? ҳисобтон баробар аст бо бинандо? Ба я савол тед ки марамат бачо. амин ба таърих ягон алоқамандӣ дошта бошад ё ки не? акнун ин ба намояндаҳои як касбу кор алоқамандӣ дорад. шумо инҷа соҳибкору пулдороро гуфтен. ба намояндагон як касбу кор ки дар ҳамон конгресс ҷамъ омада буданд ва ба онҳо ҳам хеле ҳушдор доданд ки бачаҳо шабо нагарден, ҷои торикӣ наравен.
пули зиёд намротон нагирен шабҳо ки иҷа метавонад бехавф набошад. хуб ба киҳо гуфта буданд ин иштирокчиёни ин конгресс киҳо буданд? бехатари шаҳр. худошон конгресс дабошанд. шумо як вариант гуфтед ки соҳибкоро буданд. Бале, мантиқан ҷаноби Робӣ- дуруст агар иваз кардани набошед ҷавобро мо қабул кунем. марамат ҳастанд боз дигар вариантҳо ҷаноби Робӣ ба мисол худи кормандони ҳифзи ҳуқуқ наметавонад аз якчанд кишварҳо давлатҳо кормандони ҳифзи ҳуқуқ бале ҳамоно ки бояд далеру нотарс бошанд. бале ин як вариант аст. вариант дигар метавонад ҳамин ҷо оиди варзишкарон шуда бошад. хуб хулоса биёед ҳамун як вариантша мо қабул мекунем. марамат шумо хеле наздикен ба ҷавоби дуруст. мо аз дақиқа иловагӣ истифода мебарем. як дақиқа вақти иловагӣ доред албатта. марамат фикр кунед. умедворам ҳоҷат ба таклифи савол нест. марамат киберспортсмен ва барои ҳамон ҳамин чиз яъне гуфта гузаштанд то ин ки яъне шабона гаштгузор ҳамона мегӯм ки варзишкар киберспортсмено атлантада як вақт чемпионати ду та гузаштагӣ буд. киберспортсмени ту не сол син нафтам фақат ҳам гаду гумаеш нест конгресс хеле тиз гузаштам. чи мада варианти бисёртар наздик ҳамин спортсменон шудастанд варзишкарон. чем сӯтон давида метавонад гирехта метавонад мисол ҷанг наметавонад мисол в целом фикри амнияте ки ё қайд мекунанд уд ба ихтиёри одам хича сад амният ҳамоша сахт мишон даонҷа ту метавони шам худат ба ҳар ҳол мисол агар бина президентҳо бошанд ба ҳар ҳол ҳамҷа амнияташ бақувват мешавад. як қисмати аҳолия мисол баромадан мемонад дигар мисол атлантада бошад штати атланта амрикода бошад шояд як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ҷавоб медиҳад? ба ҳамон ҷавоби пешинамон бармегардем ҷаноби Ровӣ. мо бисёртар тарафдори варианти варзишгарон ҳастем. чаро фикр мекунед ки варзишгарон бояд ҳамин гуна ҳушдор дошт? асосан дар як дақиқа бо ягон варианти дигар фикр накардед ё аз ҳамон вариантҳое ки пештар фикр карда буден балки ӯ ҷо варзишгарон набуданд ё буданд? не варзишгара мо гуфта будем се вариант доштем асосан. хуб марамат кадом варианта пешниҳод мекунед? истодагӣ мекунем ба варианти ҳамин варзишгарон. варзишгарон бале яъне ки ин конгресс барои варзишгарон аст. хуб ман агар мегуфтам ки ин чемпионат аст фаҳмо буд. мегуфтам ин мусобиқа аст шояд фаҳмо буд. аммо ҷавоб нодуруст аст. вале шумо ҷавоби дуруста гуфтен аслидин. кормандони ҳифзи ҳуқуқ бале кормандони полис онҷо ҷамъ шуда буданд ва чизи аҷоиб ҳамин буд ки барои онҳо ҳамин гуна тавсияҳое дода буданд ки аслан барои як нафари хеле тарсончак медиҳанд ки шабҳо нагарден масалан ё кӯчаҳои торик наравен. хуб хулоса ҷавоби дуруст муҳим ин буд ки шумо ҷавоба медонистед. саволи рақами 12. як публицист дар бораи даврони кӯдакиҳои худаш нақл кардааст ки ба миёнаи асри 20 рост меомад ва гуфтааст ки баъди он ки волидони яке аз ҷураҳояш соҳиби ҳамон чиз шудаанд дар зиндагии онҳо ва бачаҳои дигари кӯча як тағйироти тамоман ҷиддӣ ба миён омад ва воқеан ҳам онҳо дар як фазои сохтаи ғайри табиӣ қарор гирифтанд. гап сари чӣ меравад? яъне волидони кадом як ҷурашон соҳиби чӣ шуданд ки онҳо дар як фазои сохтаи ғайри табиӣ ба қарор гирифтанд. ҳамон ҷураашону худи инҳову бо ҷураҳои дигарашон аз ҳамон кӯча дар як фазои сохтаи ғайриоддии дигар қарор гирифтанд. гап сари чӣ меравад? шумо фаҳмидед ки аллакай ин ҳодисаҳо ба кадом сол дахл дорад ва фикр кунед. марамат ҷаноби Ровӣ фикр мекунам ҳоҷати фикр карданам нест. хуб ҷавоби шумо чӣ аст? телевизор аст. телевизор?
бале. яъне ӯ зиндагӣ бачаро тамоман дигар кард. ҳозир айни ҳол ҳамин чиз ҳамин кора интернет карда интернету телефон карда истодааст, бале. не ки то вақте ки падару модар яке аз ҷуроҳошон телевизор нахарида буданд, зиндагии онҳо нағз буд, дар кӯча бозӣ мекарданд, не вақтшон хуш буд. вақте ки телевизор пайдо шуд, дигар онҳо ворид шуданд ба як дунёи сохтаи тамоман ғайритабиӣ, дигаргуна, ғайритабиӣ. аслиддин ҳайрон ман ростига медонед барои чи ҳайрон? чӣ хел шумо ҳамин ҷавобҳоро мекобед меёбед? комилан дуруст аст ин ҷавоб. яъне гап дар бораи телевизор меравад. саволи рақами 7 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. тасаввур кунед ки имтиҳон донишҷӯ ворид мешавад ва аз ӯ мепурсанд ки умуман чанд витамин вуҷуд дорад ва донишҷӯам як ҷавоби тамоман аҷоиб медиҳад. ана ҳамун ҷавоба шумо фикр кунед, чӣ ҷавоб медиҳад? 26. ҷаноби роҳӣ, чӣ ҷавоб медиҳад? 26 мегӯяд. 26 мегӯяд? бале. барои алфавити ай донишҷӯ фикр мекард ки витамини А, Б, В бале. И метавонад то ҳамин 26 бошад, барое ки алифбо 26 дорад. бале. хуб, чикор кунем дигар? ҷавоб комилан дуруст аст. ва дар ҳамин нуқтаи бисёр хуб ин гуна ҳолат хеле кам мешавад ки аъзоини иштирокчиёни тим бозиро ба манфиати худашон анҷом диҳанд, яъне бурд кунанд ва шуморо табрик мегӯям бо ин бурд. ва ё ман бисёр бераҳмам, ё онҳое ки савол тартиб медиҳанд, онҳо бераҳм ҳастанд ки дар бозиҳои мо хеле кам мешавад ки гурӯҳҳо ғолиб биёянд. вале муҳим ин аст ки мо ҷавобҳои дурустро мегӯем ва ҳар рӯз ҳар барнома бинандаҳои мо ва иштирокдорон ба қадри 6 савол донотар мешаванд ва 6 маълумоти ҷолиба ба худ мегиранд. ва имрӯз низ ҳамин гуна шуд. муборак бошад, барои шумо комёбию муваффақият орзу мекунам. бинандаҳои азиз, ёдрас мешавем ки ин тим ном дошт изотроп ва ин гурӯҳ ғолибони яке аз ғолибони мавсими гузашта ҳастанд ки фикр мекунам бозии бисёр хуба имрӯз ба намоиш гузоштанд. шумо дар экранҳои худ почтаи моро мебинед, саволҳоро ба ин ҷо бифиристед, саволҳои беҳтарин бо ҷавобҳо, бо маълумот, бо баъзе далелҳои дигар, бо лангарҳо ё пайвандҳо ки мо онро албатта мавриди санҷиш ва таҳлил қарор бидиҳем. то суҳбати дигар, Субҳон Ҷалилов будам. Комёбу муваффақ бошед.